имрӯз дар шаҳри Брюссел қабл аз оғози нишасти сарони кишварҳои узви паймони НАТО дабири кулии созмон Йенс Столтенберг бо президенти Амрико Дональд Трамп вохӯрд. Дар ин мулоқот Дональд Трамп иброз доштааст ки аъзои НАТО бояд барои фаъолияти пурсамари паймон сармоягузории бештар кунанд. Ба гуфтаи Трамп, кишварҳои узв дар фикри боло бурдани хароҷот барои мудофиа ҳастанд ва соли гузашта тахминан 40 миллиард бештар ба буҷети НАТО ворид намуданд. Вале ин маблағ кофӣ нест. Тафсилоти нишасти НАТО дар ҷараёни рӯз дар вебсайти Радиои Озодӣ гузошта мешавад. мавзӯи ҷаҳониро идома медиҳем. Дар ҷавоб ба дархости Амрико, Британия шумораи сарбозонашро дар Афғонистон тахминан 2 баробар бештар хоҳад кард. Рӯзи сешанбе 10 июл сарвазири Британия Тереза Мей эълон кард ки 440 низоми ин кишвар ба Афғонистон фиристода мешаванд ва шумораи умумии афсару сарбозони Британия дар ин кишвар ба 1100 нафар баробар хоҳад шуд. Онҳо ба ҳукумати Афғонистон дар муборизааш бо даҳшатафканони давлати исломӣ кӯмак мерасонанд. Ин гурӯҳ дар манотиқи ҷанубу шарқи Афғонистон фаъол аст ва дар ин бора ҳамкоронамон гузориши муфассале таҳия карданд ки метавонед дар Озодӣ видео ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо кунед.